М Продакшн тақдим мекунад. М Продакшн. Варзиш гарави саломатӣ, ман машқ мекунам. Футбол, баскетбол, волейбол. Ягон чӣ намекашӣ? Ягон чи ман умуман истифода намебарам. Ягон чӣ намекашӣ? Не, ягон чи умуман, абсолютно намекашам. Зарар дора хеле чиз. Нос ҳам намекашӣ? Не, як нос мекашам ман хеле чиз. Як. И ай ки? А, и як ҷо гирифтӣ? Ай тунестаи? Не, ай футбол буромад, гӯш коли гапа. Ай футбол буромадем, киса надошт, кисош даридагӣ, гуфт дар ҳами ҷебака ба мегирам, фуромӯш када. Ай ниғай тунеста? Не, о, э, а, айба неста. Ҳамин рӯз обязательно бурда теша. О, мебарам, метушай девона, дар киса намонда. Боғ омадана безор нашидӣ? Ҳар рӯз ҳамин боғ меоем. Боғ дигариш. Ай ма безор шудӣ, а? Не, ман ай ту безор нашудам, ман туя дӯст медорам. Ман ай куҷо ай ту безор мешавам? Монда мешавам футбол, футбола нағз мебинам, медонӣ. Ха, ку бовар ку. Ҳамин дай. Боишай кия? А, я ҳамсамона. Ира, ира ман фаромӯш кардам. Дина дер рафтам айҷат. Ай буромада, эй, ваҳ. Ира ман надодам, ира ман ҳатман мебарам метиҳум. Бовар кун, ман ира ман ҳат, има Дурӯғ нагуфтест? Не, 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 не. Ира фаромӯш кардам. Ирӯз бурда теша. Ҳатман, Дига набинам дар киса. Не, о, тамом, тамом, ҳатман, ҳатман. И калаи холи ман фаромӯш кардам. Ман ҳатман мебарам метиҳум. Ай ду набурӣ. О, не, не, намерурум, ай ду. Ман тура пеш ҳамин боғ барои Кока-Кола хӯрӣ овардагим. Ранг реклама бихӯрам. Ҳами хали мекунад оғи. Бо шишагӣ аст, зуд буда. Аҷоиб мекунем, аҷоиб мада маъқул, ҳамин Кока-Кола мада маъқул. Ташнагира мешикана. Ишай кияй бо? Ишай кияй? Инаи. Ай кияй? И? А. И ай химар. Чӣ?